салом алейкум бародари азиз, подписчикҳо ҳама каса созени хубен. имрӯз 8 сентябри соли 2023 беҳтарин мошинҳо аз ҳар як нуқтаи Туркистон қабул кардем. барои шумо тамошо кунед, маъқул шид дар ҳамон соҳибаи зан занед рафта хардор кунед. бародари азиз, чанд қадр метавонед комментария кунед дар ҳамин канали худмон бозӣ мондем. бачаҳои азиз, ҷанбасти ҳафта мекунем. касе ки чанд қа лайк монд, чанд қа комментария кард, чанд қа комментария беҳтарин, чанд қа поделиса кард, мо 5 нафара интихоб мекунем аз байни ҳамин комментариҳо. 100 сомонӣ ба номашон равон мекунем. бачаҳои азиз, фурсат аз даст натеҳед. хонави замини, квартира, техника, аппарати мошинӣ дошта бошен, барои фурӯшу реклама дар ин васита мо равонаш кунед. иншоалло рекламаш мекунед, шумо да фурӯхта метавонед. бародари азиз, ба ҳамаи шумо тамошои фароғат. навора нагзаронед, тамошо кунед. мо бошем эълона сар мекунем. беҳтарин мошина барои шумо мондагӣ. мегзарем ба якум эълони ирӯза. Opel Astra F солиш 93. ҳолаташ хубай, состояниш тенҷай, балонош 100%, моториш 100%, ходовои 100%. краска раднои худчай дар истаравшан бо нархи 35000 сомонӣ фурӯхта мешавад. рақамаша барои тамос гирифта мемонем. 927 97 22 72 занг занед. агар маъқул шава дар ҳамин соҳиби зан занед рафта хардор кунед. бародари азиз, коробка механика, мотор 1.6, краска радной, сӯзишвориш гази холияй. касе мега мехара, дар рақамо занг зана, мо мардаким 1 сум мегзарем. рақамаша мондем, занг занед. бародари азиз, лайкора фаромӯш накунед, навора поделиса кунед. беҳтарин мошино тамошо кунед, маъқултон мешавад. мегзарем ба дуюм эълони ирӯза. Мерседес сечка солиш 97, ранги сафед, ҳолатиш хуб, состояниш тенҷи бад, моториш д. 97 солай, коробка механика, сӯзишвори бензин газ. ҳуҷҷат дора, техосмотрш ҳастай. дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ бо нархи 50000 сомонӣ фурӯхта мешавад. бо муомила ҳам дора. рақамош барои тамос мондагием, занг занед рафта хардор кунед. бародари азиз, касоне ки моро аз тиктоки инстаграм тамошо мекунед, ҳамин наворо пураш дар ютуб канал мондагиай 10-12 мошин дар ин тамошо кунед. бачаҳои азиз, беҳтарин мошин барои шумо. лайкора монед, тамошо кунед. мегзарем ба сеюм эълони ирӯза. Opel Astra F сирх бачаҳо қабул кардем. ҳолаташ хубай, 13000 сомонӣ мега дар душанбеай. сӯзишвориш бензин газ, кузов хечибек. мошина гуфтан кам гаштагиай. ҳолати даруни мошина десен, беруни мошина бинен чӣ хелай состояниш. балонош 80%, коробка автоматика. ҳам бардоре ки хостем ки Astra F-ой автоматика монен, ҳаминро ёфтем. бачаҳои азиз, соҳибиша занг занед рафта хардор кунед. рақамош дар экрани шумо. солиш 97, 32000 сомонӣ, гази бензин, мотор 1.6 литр. мошини камратходай, состояниш навай мега, як даст гаштагиай. бениҳоят мошини тозаи пасони хушроҳай. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Astra Ashi соли 2006. дӯстони гиромӣ, равон кардан. ин мошин айни ҳол дар душанбе қарор дорад. бо нархи 65000 сомонӣ фурӯхта мешавад. ҳолати мошин хуб, дарунаш тоза, берунаш тоза, ҳама тарафа қонуну қоида кардагиян. кузов хечибек, рангиш сия, мотор 1.8, коробка автоматика. гуфтан ки бародаро мошин вагонай, яксола ҳуҷҷат дора, мотор 1.8 литр, камбудӣ надора. хоб, ремонт пемонт кардагӣ нестай. мошин как вагонай, касе мехара пушаймон намешавад. маълумоти муфассал тавассути телефонай. хитон занг за боз маълумотша бигирем. бародари азиз, лайкора фаромӯш накунед. мегзарем ба панҷум эълони ирӯза. Daewoo Nexi шумо хостен, мо мондем. ҳар наворда мемонем бачаҳо.
با نرخ 11500 сомонӣ дар душанбе сӯзишвориш бензини газ кузов седан мотори 1.6 литр камрасходай коробкаш механика. дӯстони азиз, наворои мо шумо дар писанд боша. гуфтам ки чанд қариб метавонен комментария хуб нависен 100 сомониро аз даст надиҳем. бачаҳои азиз, мошин нав дар ҳолати хуби техникия мега мотор, коробка, ходовой 100%, баллоно 70%. 10 рӯз пеш мега моторша нав кардагем I0. мотори астраҷӣ задагиай, ҳуҷҷатош пирра 1 соли дига ҳастай. касе ки некси хар ҳастен, дӯстони азиз, бешӯхӣ ки ҳами мошина таъриф кардан 11500 сум мега. мошини навбатӣ ваз 2107. фикр мекунем ки ҳами навори ирӯза беҳад навори хуб ғалдагиай. ваз 2107 06 дорем, некси дорем ва дигар мошини беҳтарин. дар деваштич дар ғончӣ меган нархш 20000 сомонӣ гуфтесанд. мошинда камтар расход кардагиян. солиш 2003 сол. 2107 ваз. сӯзишвориш бензин газ. маълумоти муфассал тавассути телефон. бачаҳои азиз, срочно фурӯхта мешавад, на хадой. ауди қабул кардем бародари азиз, солиш 97 сол, бо нархи беҳад арзон. намедонам состояниш чӣ хелай. ҳамин хел қабул кардем бародари азиз. худтон занг занен, оиди мошин маълумот бигирен. 9500 сомонӣ дар куни бодом. краскаш чӣ хел фасони хушрӯай. дарунша гуфтам тозаи хушрӯай. дидестен худтон дар ҳамин рӯи экрани худтон бародари азиз. кузов седан, мотор 1.6 литр, коробка передача боша, механикай. ҳолаташ беҳтарин мега. камбудӣ надора. просто мода сум заролай мега мефурӯшем. бо худтон бародари азиз, занг зада оиди мошин маълумот гирен. мода мумкин маълумоти кам метан, чунки мо фақат реклама мекунем бародари азиз. ҳамхелай мо реклама мекунем, ҳеҷ вақт ҳаму мошинфурӯшо дардшона мисол кам меганда. худтон занг зада пирсен. аку бародари азиз, лайкора монен, намонда бошен, тамошо кунед. далши Toyota Camry солиш 2008 солай дар душанбе бо нархи 79000 сомонӣ фурӯхта мешавад. мошинча просто тенҷиба дай мега. беҳад фасони хушрӯ ҳай мекунӣ мегарди. фақат Toyota Camry 2008 сол дар душанбе бо нархи 79000 сомонӣ. сӯзишвориш бензини холӣ, краскаш сия, ҳолаташ хуб, моториш 2.4 литр, коробка боша автоматикай. срочно сум дар корай. ҳамаш вагон кардаги мега. кондисионерш ях, тонировка надора. ва неки мегӯй айви дидисай ҳам мошин тонировка дора, неки дар ростӣ тонировка надора мега. салоно кожа, краскаш фасони хушрӯ. касе мехара пушаймон намешава. ҳама тарафа қонун қоидай. 79 тараф бигирем, бирен мошина нарх наво кунем, бихарем. аз моя реклама баҳри шумо бачаҳои азиз мондем. мошини фурӯшии навбатӣ. як дона Honda равон кардан. солиш 2007 солай. дар ваҳдат бо нархи 55000 сомонӣ. состояниш тенҷай. дар ҳам экранотон дидесем бачаҳои азиз. сӯзишвориш бензин газ. кузов седан, моториш 1.8 литр, коробкаш автоматика, краска родной, баллонош 100%. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. касе мехара мега занг зана намехаридагиҳо илтимос ки беҳуда нороҳат накунен. просто занг зада нархша напурсен. аку азиз, мода фақат муроҷиат мекунам ки ҳамин мошинхарора бигем илтимос ки беҳуда занг зада нороҳат накунам. касе мехара дар ҳамон рақами 94 08 08 57 занг занен. навора дастгирӣ кунен, лайкоту намонен, имкон боша паделиса кунен. мошини фурӯшии навбатӣ Volkswagen Golf 3 дӯстони азиз, солиш 97 сол. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар душанбе рақамош барои тамос дар рӯи экрани шумо. нархш 21500 сомонӣ. краска родной, баллоно нав, дар ҳолати беҳтарин, состояниш тенҷиба гуфтан. сӯзишвориш бензин газ. кузов хечбек, мотор 1.8 литр,
камрасход гуфтанд мода коробка механика. касе мехара, рақамош барои тамос дар рӯи экран мондагием, занг занед. мода занг назанед барадор азиз. мо рақамҳои худмона барои чӣ? барои реклама монем. бисёртон занг мезанед, мегин бародар мошини фурӯшӣ доштай. мода занг назанед, рақамҳои соҳиби ҳамин мошино мемонем, ҳамода занг зада. кузов хечбек 21500 биги бра мошина бихар. касоне ки харидори Volkswagen ҳастанд, маромат кинед, успех кинед, мошина бигиред. мошини фурӯшии навбатӣ ВАЗ 2106 дар Хуҷанд бо нархи 12000 сомонӣ фурӯхта мешавад. 26 бензин газ, кузов седан, мотораш 0.4 литр, камрасход, коробка механика, мошин 100%, ходовой 100%, балоно 50%, просто бод омега сум дар корай. ҳолати мошина дестен сиделниёш чихелай, краскаи рӯи мошин чихелай, состояниш ана ҳамин мошинай касе мехарад 12000 сомонӣ дар Хуҷанди Бостония. успех кинед, мошина бигирем барадар азиз. нигоҳ кинед бачаҳо, дар рӯи экрантон мошини нав дестен. ҳаминҷа дароен беҳтарин мошино, беҳтарин каналай бовар дорум маъқултон мешавад. тамошо кинед, дар ин ҷамъ мошинои зур мепартем. боқӣ дар амони худо бошен. то видеои баъдина худтон эҳтиёт кунед барадар азиз.